21 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маросими ифтитоҳи намоишгоҳи таърихи рушди Тоҷикистон, ки дар ҳошияи конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид 2023 дар қароргоҳи Созмони Милали Муттаҳид дар шаҳри Ню-Йорк баргузор шуд, иштирок ва суханронӣ намуданд. дар маросими ифтитоҳи намоишгоҳ роҳбари дастгоҳи дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид Эрл Картеней Ратрей ва сафирони кишварҳо, намояндагони расмии дигар давлатҳои аъзои Созмони Милали Муттаҳид, инчунин дигар иштирокчиёни конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид 2023 иштирок намуданд. зимни суханронии худ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст ҳама иштирокчиёни чорабинӣ, намояндагони воломақоми кишварҳо ва созмонҳои байналмилалиро барои ташрифашон ба намоишгоҳи Тоҷикистон хайрамақдам гуфта, ба ниҳодҳои Созмони Милали Муттаҳид барои ҳамкорӣ дар баргузории ин чорабинӣ изҳори сипос намуданд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронӣ оид ба таърихи қабул гардидани эъломия дар бораи истиқлоли давлатӣ дар Тоҷикистон ва талошҳои мардуми тоҷик дар даврони соҳибистиқлолӣ ҷиҳати расидан ба сулҳу субот ва рушди устувори иқтисодӣ андешаронӣ карданд. бо қаноатмандӣ таъкид карда шуд, ки ҳоло Тоҷикистон бо азму иродаи қавӣ ва мақсаду мароми нек дар фазои сулҳу субот, эҳтироми гуногунандешии сиёсӣ, ризоят ва ваҳдати миллӣ дар роҳи рушду таҳкими пайвастаи пояҳои давлати демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявии худ қадамҳои устувор мегузорад. ҳадаф аз баргузор кардани намоишгоҳ муаррифии намунаҳои фарогири давраҳои муҳими таърихи давлатдории тоҷикон, фарҳанги ғаниву қадима, табиати зебову нотакрори давлат, захираҳои фаровони табиӣ, имкониятҳои сайёҳӣ, ёдгориҳои таърихӣ, санъат ва ҳунармандиву меъмории мардуми тамаддунсози тоҷик мебошад. зимни суханронӣ ҳамчунин сарвари давлат оид ба ҳамкории судманди Тоҷикистон бо созмонҳои бонуфузи минтақавиву байналмилалӣ, пешниҳоди ташаббусҳои созандаи кишвари мо оид ба ҳалли мушкилоти обу иқлим ва ҳамкорӣ ҷиҳати мубориза бо таҳдиду хатарҳои ҷаҳони муосир андешаҳои ҷолиб баён доштанд. дар намоишгоҳ ҳамчунин роҳбари дастгоҳи дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид ҷаноби Эрл Картеней Ратрей суханронӣ намуданд. пас аз анҷоми суханрониҳо, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва меҳмонон аз намоишгоҳи таърихи рушди Тоҷикистон ва гӯшаи воқеияти маҷозиро тамошо намуданд. 21 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид дар шаҳри Ню-Йорки Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар маросими тақдими тӯҳфаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба Созмони Милали Муттаҳид иштирок намуданд. дар маросими тақдими тӯҳфаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба Созмони Милали Муттаҳид муовини дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид оид ба масъалаҳои стратегӣ, сиёсӣ ва назорат дар соҳаи идора Катрин Поллард иштирок кард. таъкид гардид, ки тӯҳфаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон инъикоскунандаи нақши назаррас ва рамзи аҳамияти санъат дар таҳкими сулҳу ҳамдигарфаҳмӣ байни халқҳо мебошад. тоҷи кунгурадор бозёфти нотакрори таърихӣ буда ба замони оғози ташаккулёбии халқи тоҷик, ибтидои давлатдории кушониён рост меояд ва бо номи этникии тоҷик робитаи бевосита дорад. реша ва асли калимаи тоҷик аз воҷаи тоҷ ва маънояш тоҷдор, яъне давлатдор мебошад. ин нигора ҳамчунин таърихи қадим ва мероси ғанидоштани халқи тоҷикро, ки аз замонҳои қадим дар рӯҳияи сулҳу субот ва ба таври осоишта бо тамаддуну миллатҳои дигар дар рӯҳияи сулҳу субот ҳамзистӣ доштааст, муаррифӣ мекунад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳангоми суҳбат таъкид карданд, ки ин ҳадя ҳамчунин саъю талоши ҳамаҷониба ва дастгирии мардуми тоҷикро аз ҳадафҳо ва арзишҳои Созмони Милали Муттаҳид дар самти таҳкими муносибатҳои дӯстонаи байни кишварҳо дар заминаи эҳтироми усули баробарӣ ва худмуайянкунии халқҳо тавассути таърих, санъат ва маданият бозгӯӣ менамояд. дар охир президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори умед карданд, ки давлатҳои аъзои Созмони Милали Муттаҳид ва меҳмонони ин ниҳоди бонуфузи байналмилалӣ
با دیدن نگاره از فرهنگ و تاریخ باستانی مردم ما تاجیکان یادآور خواهند شد. 21 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ҳошияи конфронси оби созмони милали муттаҳид 2023 дар шаҳри ню-йорки иёлоти муттаҳидаи амрико бо дабири кулли созмони милали муттаҳид антонио гутерриш мулоқот намуданд. дар рафти мулоқот масъалаҳои ҳамкории тоҷикистону созмони милали муттаҳид ва ниҳодҳои он, инчунин рӯзномаи конфронси об мавриди баррасӣ қарор дода шуд. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар оғози суҳбат таъкид доштанд ки аз узвияти ҷумҳурии тоҷикистон дар созмони милали муттаҳид беш аз 30 сол сипарӣ шуд ва мо ба таҳкими муносибатҳо бо он пайваста аҳамияти хоса медиҳем. таъкид гардид ки тоҷикистон омода аст дар якҷоягӣ бо созмони милали муттаҳид ва давлатҳои аъзои он ҷиҳати расидан ба ҳадафҳои рушди устувор, рафъи хатару таҳдидҳои муосир ва таъмини арзишҳои волои инсоният саъю талошҳои муштарак ба харҷ диҳад. ҳамкорӣ дар самти об, тағйирёбии иқлим ва таъсири оқибатҳои он ба захираҳои об, пешгирии офатҳои табиӣ, рушди иқтидорҳои тавлиди нерӯи сабз, қабули қаҳдномаи маҷмаи умумии созмони милали муттаҳид аз рӯи ташаббуси панҷуми тоҷикистон оид ба ҳифзи пиряхҳо аз мавзӯъҳои асосӣ мулоқот буданд. зимни суҳбат масъалаҳои барқароркунӣ баъд аз пандемия, буҳронҳои иқтисодиву молиявӣ ва хатару таҳдидҳои терроризму экстремизм муҳокима гардид. вобаста ба вазъи сиёсӣ дар афғонистон таъкид гардид ки тоҷикистон аз раванди интиқоли кӯмакҳои башардӯстона ба мардуми кишвари ҳамсоя ҷонибдорӣ менамояд ва ба ин мақсад кишвари мо тамоми имконоти логистикии худро вогузор намудааст. 21 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва подшоҳи нидерланд муҳтарам виллем александр дар шаҳри ню-йорки иёлоти муттаҳидаи амрико дар доираи конфронси оби созмони милали муттаҳид 2023 дар чорабинии об ва наврӯз ду сарчашмаи ҳаёти башар иштирок карданд. ба муносибати баргузории конференсияи таърихии созмони милали муттаҳид об 2023 дар даромадгоҳи бинои асосии қароргоҳи созмони милали муттаҳид дар шаҳри ню-йорк намоишгоҳи муштараки ҷумҳурии тоҷикистон ва подшоҳии нидерланд ташкил карда шуд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва подшоҳи нидерланд муҳтарам виллем александр ба макони баргузории намоишгоҳи марбут ба об ташриф оварда онро расман ифтитоҳ намуданд. намоишгоҳ ба таври рамзӣ ҳамчун гузаргоҳ нақби пӯшида ташкил гардида ба пуррагӣ мавзӯи об ва ободиро таҷассум менамуд. бо даъвати шаҳрванди австралия хонум минагулӣ ки чанде пеш ба ифтихори ташаббуси чоруми ҷаҳонии тоҷикистон даҳсолаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 дар як қатор давлатҳои ҷаҳон аз ҷумла тоҷикистон дави байналмилалӣ анҷом дода буд, сарони давлатҳои тоҷикистон ва нидерланд дарҳои рамзии намоишгоҳро расман боз намуда вориди он шуданд. дар намоишгоҳ доир ба аксу ангораҳои ифодагари муҳимияти об дар таъмини рушди устувор ва ҳаёт дар сайёра ба сарони давлатҳо маълумоти муфассал дода шуд. баъди берун шудан аз нақб намоишгоҳи рамзии об, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон, подшоҳи нидерланд муҳтарам виллем александр, муовини дабири кулли созмони милали муттаҳид оид ба масъалаҳои иқтисодӣ ва иҷтимоӣ ли ҷунҳуа ва хонум минагули акси хотиравӣ гирифтанд. пас аз тамошои намоишгоҳи муштараки ҷумҳурии тоҷикистон ва подшоҳии нидерланд, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва подшоҳи нидерланд муҳтарам виллем александр дар ҳошияи конфронси оби созмони милали муттаҳид 2023 ва чорабинии об ва наврӯз ду сарчашмаи ҳаёти башар аз намоишгоҳи ҳунарҳои мардумии тоҷикистон боздид ба амал оварданд.
сарони давлатҳо дар намоишгоҳ бо маҳсули дасти ҳунармандони хушзавқу хушталиқаи тоҷик, аз ҷумла намоиши сару либоси миллӣ, ҳунари кандакорӣ дар чӯб, оҳангарӣ, нонҳои хуштам, санъати рассомӣ, асбобҳои мусиқӣ, расму мусаввараҳо аз мавзеъҳои зебову нотакрори кишвар ва маҳсулоти аз сангҳои қиматбаҳои ватан омода гардида шинос шуданд. бояд гуфти дар солҳои истиқлоли давлатӣ дар кишвар ба масъалаи рушди соҳаҳои иҷтимоию иқтисодӣ ва эҳёи ҳунарҳои қадимаи мардумӣ тадбирҳои муҳим амалӣ гардиданд. ҳамаи ашёҳои дар намоишгоҳ гузошташуда бозгӯи фарҳангу тамаддуни ғанӣ буда, аз ҳунармандӣ, бунёдкорию ободгарӣ ва меҳнатдӯстии мардуми тоҷик шаҳодат медиҳад. ҳунармандон устоҳои чирадаст бо истеҳсоли маҳсулоти гуногун касби пурифтихор ва анъанаи неки ниёгонамонро идома дода, барои эҳё ва рушди ҳунарҳои мардумӣ ва муаррифии он дар арсаи ҷаҳон хизмати шоиста менамоянд. подшоҳи Нидерланд Вилем Александр ва дигар иштирокчиёни конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид 2023 аз тамошои намоишгоҳи ҳунарҳои мардумии Тоҷикистон таассуроти нек бардоштанд. пас аз анҷоми намоишгоҳи ҳунарҳои мардумӣ дар доираи чорабинии об ва Наврӯз ду сарчашмаи ҳаёти башар, барномаи ҳунарии идонаи наврӯзии устодони санъат ва ҳунармандони тоҷик баргузор гардид, ки дар он президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, подшоҳи Нидерланд муҳтарам Вилем Александр ва дигар иштирокчиёни конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид 2023 иштирок намуданд. пеш аз оғози чорабинии фарҳангӣ, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар назди ҳозирин бо нутқи пурмуҳтаво баромад карданд. Алоҳазрат Вилем Александр, шоҳи Нидерланд, хонумҳо ва ҷанобон, ҳозирини гиромӣ, дар рӯзҳои таҷлили Наврӯз мехостам ҳамаи шуморо ба муносибати ҷашни зебои баҳор, Наврӯзи байналмилалӣ табрик намоям. ин ҷашни бостонӣ ба шарофати шомил гардидан ба рӯйхати мероси ғайримоддии фарҳангии ЮНЕСКО аз соли 2010 бар асоси қарори Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид ҳамчун рӯзи байналмилалии Наврӯз таҷлил мегардад. Наврӯз яке аз кӯҳантарин ҷашнҳои мардумӣ буда, таърихи беш аз 6000 сола дорад. таҷлили ин ҷашн аз замонҳои қадимтарин то ба имрӯз ҷузъи таркибии ҳастиву ҳуввияти тоҷикон ва дигар мардумони ҳавзаи он ба ҳисоб меравад. наврӯз айёми тавозуни рӯзу шаб буда, баробари эҳёи куллии табиат ба инсон рӯҳу равони тоза мебахшад, ӯро ба рӯзи неку рӯзгори обод ва пешрафту созандагӣ ҳидоят мекунад. бино ба таълимоти авасто дар айёми Наврӯз эҳёи ҳаёт ва табиат дар 6 унсур, яъне осмон, замин, об, наботот, ҳайвонот ва инсон зоҳир мегардад. аз ҷумлаи онҳо хусусан об манбаи барқарории ҳаёт ва идомаи он рамзи покизагию ободӣ, файзу баракат ва саодату нишод мебошад. аз ин сабаб одамон дар замонҳои қадим дар арафа рӯзҳои Наврӯз ҷӯю шаҳрҳоро тоза мекарданд, обҳоро мепориданд ва дар зарфҳои азим оби ошомиданӣ захира намуда, мутобиқ ба захираҳои об, нақшаҳои кишоварзӣ ва дигар корҳои хоҷагидориро таъризӣ менамуданд. басо рамзиз аст, ки аз соли 1993 ба ин шу дар рӯзи 2 Наврӯз, яъне 22 март, ҷомеаи байналмилалӣ рӯзи ҷаҳони обро таҷлил менамояд. дар ин рӯз Созмони Милали Муттаҳид таваҷҷӯҳи сокинони сайёраро ба яке аз мушкилоти асосӣ ба глобалии замони мо, норасоии оби ошомиданӣ ҷалб месозад. дар зимн аз ҷомеаи ҷаҳонӣ ҷиҳати андешидани тадбирҳои муассир барои таъмин намудани аҳолӣ бо об ва беҳдошти ҷомеа даъват сурат мегирад. қобили таъкид аст, ки ин мушкилот имрӯз ба яке аз масъалаҳои мубрами рӯзномаи ҷаҳонии рушд
تبدیل یافته است. محض با در نظر داشت این حالت در صنعت‌های سطح جهانی که سالهای آخر قبول گردیدند مجموعی مسائل مربوط به آب جایگاه خاصه دارد. نارسایی آب برای رشد کشورها و خلقها در تمام شاه‌ها از جمله حفظ سلامتی، امنیت آزقواری، برابری گندری، مهیا ساختن جایهای کاری و تأمین شغل اهالی، معارف، صنعت، اقدام‌های صلح آفری و امثال اینها مشکل ایجاد می‌نماید. ما قرارهای سازمان ملل متحد را در زمینه پیشنهاد و ابتکارات تاجیکستان آید به اعلام کردن سال 2003 همچون سال بین المللی آب تازه، 2013 سال بین المللی همکاری در ساحه آب، سالهای 2005 و 2015 در سال بین المللی عمل آب برای حیات و 2018 و 2028 آب برای رشد استوار در روند حل این مشکلات بسیار مهم می‌دانیم. حاضرین گرامی، اطمینان دارم که کشورهای عضو سازمان ملل متحد در زمینه عنعنه‌های سازنده و ارزش‌های بی‌زوال نوروز با نیروی تازه و نقشه‌های سازنده در راه تطبیق 10 ساله آب برای رشد استوار و دیگر هدف‌های گلوبالی وابسته به آب سعی و کوشش به خرج داده همکاری را به خاطر استفاده عاقلانه ذخیره‌های آب، دیگر ثروت‌های طبیعی و حفظ محیط زیست گسترش خواهند بخشید. نوروز مبارک. از توجهتان سپاسگزار هستم. پس از انجام سخنرانی پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان در چاره‌بینی آب و نوروز دو سرچشمه حیات بشر، برنامه کنسرتی ایدانه نوروزی استادان صنعت و هنرمندان تاجیک برگزار گردید که در آن پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان، پادشاه نیدرلند محترم ویلیم الکساندر، یک قطار سفیران کشورهای اعضای سازمان ملل متحد و دیگر اشتراکچیان کنفرانس آبی سازمان ملل متحد 2023 اشتراک کردند. یکم مرد اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در حاشیه کنفرانس آبی سازمان ملل متحد 2023 در شهر نیویورک ایالات متحده آمریکا با پادشاه نیدرلند ویلیم الکساندر ملاقات کردند. در هفته آخری دورنمای همکاری تاجیکستان و نیدرلند و مسئله های کنفرانس آبی سازمان ملل متحد اوید به شرح میانه مهلت تطبیق 10 ساله بین المللی عمل آب برای رشد استوار سالهای 2018-2028 که با همرئیسی دو کشور دایر می‌گردد بررسی شد. پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان از امکان دیدار و ملاقات در روزهای آغاز جشن بین المللی نوروز و از شریکی دو کشور در کنفرانس آبی سازمان ملل متحد اظهار قناعتمندی نمودند. جانب‌ها ضمن ملاقات آید به موقع کشورها در حل مشکلات گلوبالی آب، گرمشوی اقلیم، آبشوی پریخ‌ها و پیشگیری و برطرف‌سازی آفت‌های طبیعی مربوط به آب تبادل اندیشه کردند. تأکید گردید که تشبس‌های گلوبالی تاجیکستان آید به آب، اقلیم و آبشوی پریخ‌ها محض به خاطر جلب توجه جامعه جهانی به تهدید افزاینده راه‌اندازی گردید که از جانب دولت‌های سیاره من جمله کشور نیدرلند دستگیری یافتند. در هفته ملاقات نتیجه‌های همکاری دو کشور دوام 30 سال استقرار رابطه‌های دیپلماتی تاجیکستان و نیدرلند در ساحه سیاسی، رابطه‌های بین پارلمانی، بخش‌های مختلف اقتصاد از جمله صنعت و تکنولوژی‌های نو، کشاورزی، سرمایه‌گذاری، مالیوی و تجارتی، گومانیتاری و فرهنگی، معارف و سیاحی محاکمه کرده شد. همکاری در ساحه نقلیات، رشد ساحه‌های انرژی سبز، کارکرد ذخیره‌های طبیعی، تشکیل خط‌سیرهای مستقیم، تأسیس کمیسیون مشترک بین حکومتی آید به همکاری‌های اقتصادی و تجارتی و علمی و تکنیکی از سمت‌های آینده‌دار و افضلیت‌ناک همکاری دو کشور ارزیابی گردید. در آخر ملاقات سرور دولت محترم امامعلی رحمان از پادشاه نیدرلند ویلیم الکساندر
ҷиҳати анҷом додани сафари расмӣ ба тоҷикистон даъват ба амал оварданд. баъди анҷоми мулоқот дар ҳузури сарони давлатҳо ёддошти тафоҳуми ҳамкорӣ байни ҷумҳурии тоҷикистон ва подшоҳии нидерланд ба имзо расид. ба ёддошти тафоҳум вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии тоҷикистон ва вазири инфрасохтор ва оби подшоҳии нидерланд имзо гузоштанд. 21 март асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид 2023 дар шаҳри Нью-Йорки Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар чорабинии канории корӣ зери унвони «Об моро муттаҳид месозад» иштирок ва суханронӣ карданд. дар чорабинӣ ҳамчунин подшоҳи Нидерланд, президенти Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид, президенти Ироқ, президенти Ботсвана, президенти Либерия, президенти Словения, сарвазири Тувалу, сарвазири Намибия, сарвазири Малӣ, инчунин роҳбарони ҳайатҳои расмии кишварҳои аъзои Созмони Милали Муттаҳид ва созмонҳои байналмилаливу минтақавӣ иштирок намуданд. намояндаи дафтари Созмони Милали Муттаҳид оид ба масъалаҳои иқтисодӣ ва иҷтимоӣ Лотта Таҳтинен чорабиниро оғоз карда, суханро ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳамраиси конфронси оби Созмони Милали Муттаҳид подшоҳи Нидерланд муҳтарам Виллем Александр дод. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронии худ изҳор доштанд, ки имрӯз масъалаи муттаҳидсозии ҷомеаи ҷаҳонӣ барои ҳалли масъалаҳои марбут ба об аҳамияти дучанд касб кардааст. Алоҳазрат Виллем Александр, шоҳи Ирланд, хонумҳо ва ҷанобон, ҳозирини гиромӣ, ҳамаи шуморо ба чорабинии имрӯзаи мо зери унвони «Об моро муттаҳид месозад» хайрамақдам мегӯям. имрӯз масъалаи муттаҳидсозии ҷомеаи ҷаҳонӣ барои ҳалли масъалаҳои марбут ба об аҳамияти дучанд касб кардааст. об ҳамчун манбаи асосии ҳаёт бо таъсири тағйирёбии иқлим, афзоиши босуръати аҳолӣ, васеъшавии шаҳрҳо ва дигар омилҳои ба он таъсиррасон зери фишори амиқ қарор дорад. барои тағйир додани ин тамоюл андешидани тадбирҳои таъхирнопазир дар ҳамаи сатҳҳо зарур мебошад. дар акси ҳол саломатии мову шумо, пойдории муҳити зист, дастрасӣ ба ғизои солим, манбаъҳои табиӣ ва дар ниҳояти кор расидан ба ҳадафҳои рушди устувор зери хатар боқӣ мемонад. маҳз ба ҳамин хотир кишвари мо таи 12 солаи охир масъалаҳои марбут ба об ва иқлимро бомарон пеш бурда дар рӯзномаи ҷаҳонии рушд нақши муассир бозида истодааст. дар ин давра бо ташаббуси Тоҷикистон Маҷмаъи умумии Созмони Милали Муттаҳид доир ба ин мавзӯъ 9 қатнома қабул кард, ки ҳадафи онҳо ба муттаҳидсозии ҷомеаи ҷаҳонӣ ҷиҳати ҳалли мушкилоти мавҷудаи вобаста ба об ва суръат бахшидан ба омилҳо дар ин ҷода нигаронида шудааст. ҳозирини муҳтарам, об дар воқеъ нерӯи созанда дорад. ҳамкории дар соҳаи об таи 10 солаи охир боиси он гардид, ки кишварҳои аз лиҳози ҷуғрофӣ, рушди иқтисодӣ ва фарҳангу забон гуногун ҷиҳати татбиқи ҳадафҳои марбут ба об кӯшишҳои муштарак ба харҷ диҳанд. Тоҷикистон ва подшоҳии Нидерланд дар як муддати нисбатан кӯтоҳ барои пешбурди масъалаҳои вобаста ба обу иқлим корҳои зиёдеро анҷом доданд. иштироки фаъоли ду кишвар дар панели сатҳи баланд оид ба об, эътилофи обу иқлим, раванди оби Душанбе дар баробари дигар платформаҳои ҷаҳонӣ гувоҳи ин гуфтаҳо мебошад. имрӯз мо мизбонии ҳамоиши бузурги таърихии конфронси Созмони Милали Муттаҳид оид ба шарҳи фарогири миёнамуддати ҳадафҳои 10 солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор
سالهای 2018 2028 را به عهده داریم. ما این شریکی را همچون نمونه همکاری و همدلی خصوصا میان کشورهای مترقی و رو به ترقی بالا آب و پایان آب ارزیابی میکنیم. میخواهم با استفاده از فرصت با اعلی حضرت ویلیام الکساندر و حکومت پادشاهی نیدرلند برای همکاری سودمند در این روند اظهار منتداری نمایم. حاضرین گرامی، کنفرانس با کار خود شروع میکند. انتظاری های جامعه جهانی از این چهاربینی زیادند. البته با برگزار گردیدن کنفرانس آبی سازمان ملل متحد مشکلات ما در این سمت یکباره از بین نخواهد رفت. در برابر این اعتماد کامل دارم که جامعه جهانی در پیشبرد موضوع جهانی آب توسط همکاری و دستگیری همدیگر با استفاده از مکانیزم های موجوده جهت حل مشکلات آب در همه کشورها تلاش های مشترک به خرج خواهند بود. همچنین باور دارم که با ابراز اراده قوی سیاسی، قبول عهده‌داری ها و راه‌اندازی عمل‌های مؤثر از جانب همه ما یعنی کشورهای عضو و نظام سازمان ملل متحد، نهادهای مالیوی، سازمان‌های بین المللی و همه طرف‌های منفعت‌دار برای تطبیق روزنامه عمل در ساحه آب بتوانیم به هدف‌های اصلی کنفرانس نائل گردیم. دوستان عزیز، من یک مثال میارم از خود واقعیت تاجیکستان، منطقه آسیای مرکزی. تاجیکستان مشکل آب ندارد، برعکس همچون کشور کوهستانی 93% کوههای بنیاد بلند تشکیل میدهد. زیاده از 14,000 پیریک‌ها داشتند. در زمان 50 سال اخیر 1000 پیریک پر آب شده از بین رفت. تاجیکستان کشور صنعتی نیست. ما از لحاظ استحصال انرژی سبز در دنیا جای ششم را اشغال میکنیم و قریب گاز کربن به اتمسفر را نداریم. لیکن پیریک‌های 13,000 پیریک که باقی مانده است، سرعت آبشوی خیلی زیاد شده ایستاده است. اینا من برای چی گفته ایستادم که در حدود تاجیکستان 60% آبی آسیای مرکزی تشکل می آورد. عاقبت چی می شود اگر همین صورت دوام دادن گیرد؟ اما همین حالت را به نوبت گرفته ما با تشبث نو برآمد کردیم و از همه شما، از کشورهای شما ما منتداری خود را بیان میکنیم برای آنکه تشبث نوی تاجیکستان را دایر به حمایه حفظ پیریک‌ها و اعلام کردن سال 25 سال حفظ پیریک‌ها تذکیری کردید. منتداری حکومت جمهوری تاجیکستان را بیان میکنم. اطمینان کامل دارم که همه ما با استفاده از این فرصت با تکیه به نیروی متحد کننده آب برای دستیابی به نتیجه‌های موثری این همایشی تاریخی سهم مناسب خود را میگذاریم. از توجهتان سپاسگزارم. سلام علیکم.